салом дӯстон, имрӯз дар бораи яке аз намудҳои қувва ки қувваи чандирӣ ном дорад суҳбат мекунем ва махсусан дар бораи қувваи чандирии пружин ки дар он ҷо қонуни Гук мегузарад. Биёед ин мавзӯъро дида бароем. Хуб, қувваи чандирӣ ё ин ки қувваи чандирии пружин ин қувваест ки ҳангоми пружинаро ки бо чунин ишора нишон мекунем пружинро, вақте ки мо пружинро дароз мекунем ё ин ки фишурда мекунем ё ки мефишорем, чӣ пайдо мешавад? Дар пружин як қуввае пайдо мешавад ки ин қувваро қувваи чандирии пружин меноманд ва вобастагии ин пружин аз дарозии худи пружин ин як қонуни Гук аст ва баъд аз якчанд слайд дида мебароем. Хуб, пружин гуфтем дар физика мо бо чунин шакл, бо чунин расм тасвир мекунем пружинро. Хуб, фарз кардем ки вақте ки пружин дар ин ҷо дӯстон дар қонуни Гук, яъне дар физикаи мо дида мебароем, пружинҳо, ҳамаи пружинҳо пружинҳои идеалӣ ҳастанд. Яъне чӣ гуна пружинҳо пружинҳои идеалӣ ҳастанд? Яъне мо вазни пружинро ба назар намегирем, ё ин ки гӯё ки пружинҳо хело сабук ҳастанд, яъне вазнашон тақрибан ба сифр баробар аст. Ин гуна пружинҳоро пружинҳои чӣ идеалӣ меноманд. Хуб, баъд қонуни Гук иҷро мешавад. Вақте ки пружинҳо идеалӣ нестанд, пас дар он ҷо яъне дигар чизҳоро бояд ба назар гирифт. Хуб, яъне пружини идеалӣ аст. Вақте ки мо худи пружинро кашол мекунем, яъне пружин дарозии худро тағйир намедиҳад. Яъне дарозии пружинро вақте ки ягон хел вазн ба ин пружин часпидагӣ нест, мо ҳамчун L0 ишорат мекунем. Ва баъд аз оне ки чӣ гуна ки медонем ба пружин ягон вазн агар часпонем, яъне овезон кунем, пружин чӣ мешавад? Дароз мешавад. аз сабаби он ки ба ин пружин чӣ вазн яъне часпида истодааст. Хуб, анакнун вобаста агар мо ин вазнро зиёд кунем, дарозии пружин чӣ мешавад? Зиёд мешавад. Яъне ки мо чиро мебинем? Тағйирёбии пружинро дида мебароем дар ин ҷо. Яъне дарозии пружин чӣ мешавад? Тағйир меёбад. Хуб, анакнун биёед бинем чӣ гуна қувваҳо дар ин ҷо таъсир карда истоданд. Хуб, ягон қуввае ки ба ҷисм таъсир мекунад, ин қувваи вазнии худи ҷисм аст ва аз сабаби он ки ҷисм дар ҳолати оромӣ аст, мо ҷисмро овезон мекунем ва меистем. Яъне ҷисм дар ҳолати оромӣ меистад, пас ҷисм чӣ кор мекунад? Пружинро дароз мекунад ва баъдан меистад. пас бояд як қуввае ба ҷисм таъсир кунад ки муқобили вазни худ таъсир кунад. Дар акси ҳол ҷисм дар ҳолати оромӣ қарор намегирад. Пас ин қувва ба самти боло равона аст. Ин қувва қувваи чӣ аст? Пружин аст. Яъне аз тарафи пружин ба ҷисм таъсир карда истодааст. Яъне мо ҷисмро, яъне пружинро дароз карда истодаем ва дар натиҷа пружин мо мехоҳад ки чӣ кор кунад? Ҷисмро ба боло кашад. Хуб, анакнун вобаста аз чӣ қадар дароз шудани пружина ин қувва яъне зиёд мешавад ё ин ки кам. Хуб, анакнун биёед аввал самти ин қувваи пружинро дида бароем. Яъне чӣ гуна оё самти қувваи пружин оё ҳама вақт ба боло аст, яъне агар пружин дар ин ҳолат бошад, ё ин ки метавонад ки ба поён низ равон бошад, ё ки ба тарафи рост, ё ки ба тарафи чап. Яъне аз чӣ вобастагӣ дорад? Самти ин худи қувваи пружина ва баъд аз он мебинем формаи ин пружинаро, қувваи пружинро. Хуб, анакун фарз кардем ки мо дорем пружин дар ҳолати уфуқӣ ба ин пружин ягон ҷисми массаш Mро чӣ кор кардаем? Часпондаем дар ин ҳолат. Хуб, дар ҳолати уфуқӣ. Хуб, дар ин ҷо ягон хел қувваи соишро ба назар намегирем. Хуб, анакун дар ҳолати аввал пружин дар оромӣ қарор дорад ва дарозии пружин L0 аст. Хуб, вақте ки мо ин пружинро бо ягон қувваи F мекашем, хуб дарозии пружин иваз мешавад ва худи ҳозир бошад дарозии пружинро бо ҳарфи L ишорат мекунем. L яъне аз саршавии пружин то ин ҳолат. Хуб, анакун яъне мебинем ки дарозии пружин тағйир меёбад ва
چقدر تغییر یافتن این پروژین رو با حرف دلتا ال اشارت میکنیم. یعنی که دلتا ال این تغییریابی درازی پروژین است. تغییریابی درازی پروژین. خب دلتا ال رو چگونه حساب میکنیم؟ دلتا ال رو درازی حالت آخره می‌نویسید درازی حالتی که جسم با جسم یگان خیل قوت هست، یعنی با پروژین یگان خیل قوت، یعنی که با یگان خیل جسم چسبیدگی نیست. خب اکنون در این حالت ما جسم رو به طرف راست چکار میکنیم؟ دراز میکنیم. پس وقتی که ما قوه برای یافتن سمت قوه پروژین چکار میکنیم؟ بیایید این قوه رو جسم رو میکشیم، یعنی پروژین رو دراز میکنیم و بعدا این قوه رو چکار میکنیم؟ میگیریم از جسم. یعنی وقتی که جسم رو میگیریم، یعنی قوه رو میگیریم، جسم به طرف چپ حرکت میکند از سببی که پروژین میخواد جسم رو به طرف خود کشد. یعنی که سمت قوه پروژین در این حالت به طرف چپ روان است. اکنون حالت دیگر این رو با حرف F پروژین اشارت میکنه. اکنون حالت دیگر، مثلا حالت دیگر میتواند چنین باشد. اکنون ما پروژین رو به طرف راست نه بلکه به طرف چپ تلا میکنیم، یعنی اینکه ما پروژین رو فشرده میکنیم، یعنی چی با روسی میگن ژمایم، یعنی میفشاریم. خب وقتی که پروژین فشرده میشود، خب بعد از آن برای یافتن سمت قوه پروژین ما قوه F رو میگیریم، یعنی میبینیم که این جسم به طرف راست حرکت میکنه، یعنی که پروژین جسم رو به طرف راست تلا میکنه. یعنی معلوم میشود که قوه پروژین در این حالت به طرف راست روان است. یعنی ببینید دوستان، وقتی که پروژین دراز یا اینکه فشرده نشده است، دراز کرده نشده است یا اینکه فشرده نشده است، یگان خیلی قوه نیست. در اینجا قوه پروژین به 0 برابر است، چون که دلتا ال به 0 برابر است. درازی پروژین تغییر نیافته است. وقتی که ما پروژین رو دراز میکنیم، در نتیجه قوه حاصل می شود که به سمت چپ در این حالت روان است. ما پروژین رو به طرف راست کشیده شدیم، قوه پروژین باشد به طرف چپ روان میشد. و در حالت سوم باشد ما پروژین رو فشرده شدیم و به طرف چپ و در نتیجه قوه پروژین باشد به طرف راست تاثیر میکنه. یعنی که سمت قوه پروژین با مقابل است به سمت به سمت تغییریابی خودی پروژین. یعنی اگر پروژین رو ما دراز کنیم، پس قوه پروژین میشود قوه کشش در این حالت. وقتی که ما پروژین رو فشرده کنیم اگر، پس قوه پروژین میشود مقابل سمت فشردن، یعنی تلا میکنه جسم رو. پس میتونیم نویسته که سمت قوه پروژین مقابل سمت، یعنی تغییریابی درازی پروژین است. اگر پروژین رو گفتیم دراز کنیم، پس قوه پروژین به طرف چپ میشد. اگر درازی پروژین رو به طرف چپ یعنی فشرده کنیم، قوه پروژین به طرف راست روان میشه. خب اکنون فهمیدیم که قوه پروژین این قوه است که وقتی که پروژین درازی پروژین چی میشه؟ تغییر مییابد. خب اکنون این بزرگی قوه چقدر است، یعنی قیمت این خودی قوه با چی برابر است؟ بیایید این رو دیده بریم و با این سوال خودی گوک جواب یعنی پاسخ داده بود یک چند عصر پیش و از این لحاظ این قانون، یعنی این قوه رو، یعنی این قانون رو میگیم قانونی گوک. خب بیایید برای فهمیدن قانون گوک یک تجربه گذاریم. یا در یکم حالت پروژین با پروژین یگان خیلی مسه چسبیدگی نیست. خب در اینجا تغییر، یعنی درازی پروژین L0 و تغییریابی پروژین دلتا L باشد به 0 برابر است. خب وقتی که ما با پروژین یگان مسه M میگذاریم، فرض کردیم که پروژین اینقدر L0 بود و با یگان
x дароз мешавад дар ин ҳолат дельта L1. ва вақте ки мо массаи ҷисмро 2 маротиба зиёд мекунем, пружин 2 маротиба зиёд мешавад, яъне 2x мешавад инҷо. дар инҷо L0. ва вақте ки массаи пружинро мо 3 маротиба зиёд кунем агар, пас пружин 3 маротиба дароз мешавад. хоб агар инро мо чунин график карда созем, дар инҷо мисалан гӯем ки вазн бо ньютон, вазн ҷисм, ва дар тири x бошад тағйирёбии дарозии худи пружин дельта L. пас мебинем ки вақте ки дар пружин ягон хел масса часпидагӣ нест, дарозшавии худи пружин яъне ягон хел вазн нест, ба 0 баробар аст. пас аз 0 сар мешавад. хоб вақте ки массааш ба ягон m баробар аст, пас кардем m-ро агар 1 гирем, пас 10 ньютон таъсир мекунад. пас 10 ньютонро агар қадар гирем, ин ягон нуқтаи x мешавад, дар инҷо гирем. пас агар 20 ньютон бошад, 2x мешавад. мақсад 2 маротиба зиёд мешавад, ин нуқта мешавад. ва баъдан боз 3 ньютон ва 3x мешавад дарозиш, тағйирёбии дарозии пружин. пас мо ин гуна график ҳосил мекунем ва ин хатҳоро ба якдигар агар часпонем, як хати рост ҳосил мешавад. хоб хати рост ҳосил мешавад. пас мо аз ин график метавонем як бузургиро ёбем ки ин бузургӣ ном дорад сахтии пружин. сахтии пружин ки инро мо бо ҳарфи K ишорат мекунем ва воҳиди ченаки K бошад ньютон тақсими метр аст. хоб сахтии пружин масалан чӣ маъно дорад? сахтии пружин фарз кардем ки агар 100 ньютон тақсими метр бошад, ин маънои онро дорад ки барои ба 1 метр тағйир додани дарозии пружин мо бояд 100 ньютон қувва яъне сарф кунем. дар инҷо 10 килограмм ҷисмро агар гузорем, агар сахтии ин пружин 100 ньютон бошад, пас тағйирёбӣ яъне ин пружин 1 метри дигар дароз мешавад. хоб аз ин ҷо барои чӣ сахтии пружин вақте ки K зиёд мешавад, яъне коэффициенти пружин ё коэффициенти сахтии пружин агар зиёд кунем, пас масалан фарз кардем ки K баробар аст ба 400 ньютон тақсими метр. хоб ин акнун чӣ маъно дорад? ин пружине ки коэффициенти сахтиаш ба 400 ньютон тақсими метр баробар аст, яъне хело пружини сахт аст, бо қувват аст. чаро? Чунки мо бояд 400 ньютон қувва сарф кунем ки дарозии пружинро ба 1 метр дароз кунем. ва барои ин пружин бошад танҳо 100 ньютон қувва лозим аст. хоб аз ин лиҳоз инро мегӯянд сахтии пружин. агар K чӣ қадар хурд бошад, яъне ҳамон қадар пружинро осон аст барои чӣ дароз кардан. хоб аз рӯи ин график мо метавонем сахтии пружинро ёбем. хоб анакнун барои фаҳмидани қонуни Гук мо чунин таҷрибаро бинем. хоб худи қонуни Гук чӣ гуфт? қонуни Гук гуфт ки қуввае ки пайдо мешавад, яъне қуввае ки пружин ба ҷисм таъсир мекунад, яъне қуввае ки дар пружин ҳосил мешавад ҳангоми тағйир додани дарозии пружин, инро мегирем бо ҳарфи FPR, яъне қувваи пружин мутаносиби роста аст, яъне мутаносиб аст ба тағйирёбии дарозии худи пружин, яъне дельта L. мутаносиб аст ба дельта L ва инро барои баробарӣ кардан як коэффициенти бо K зарб мезанем, инро гуфтем сахтии пружин аст. ва аз сабаби он ки вақте ки мо пружинро ба тарафи рост дароз кунем, қувваи пружин ба тарафи чап равон мешавад, ё ин ки дар ин ҳолатҳо дидем ки агар пружинро фишурем ба тарафи чап, қувваи пружин ба тарафи рост равон аст. яъне дар ҳама вақт самти қувваи пружин муқобил аст ба самти тағйирёбии дарозии худи пружин.
аз ин лиҳоз инро агар чӣ мегӯянд агар ба назар гирем, пас бояд дар инҷо знаки минус гузошт. хоб ин мешавад қонуни гук, яъне қуввае ки дар пружин, ё ин ки гӯем қувваи чандирии пружин мутаносиби роста аст ба тағйирёбии дарозии пружин ва зарби чӣ коэффициенти сахтии худи пружин, яъне f пружин баробар аст ба минуси k зарби l. хоб яъне ин нишон медиҳад ки худи қувва муқобил аст ба самти тағйирёбии дарозии худи пружин. хоб анакун биёед як мисол ҳал кунем дӯстон. Масалан мисол чунин аст, яъне дар мисол гуфта шудааст ки бори массааш 10 килограмм ба пружине ки дар ҳолати аввал дарозиаш 10 сантиметр буд, ин ҷисмро овезон мекунем ва баъдан ҷисм яъне пружин чӣ мешавад? Дароз мешавад ва дарозии пружин дар ин ҳолат 15 сантиметр мешавад. пас савол аст ки сахтии ин пружин ба чанд баробар аст, яъне коэффициенти сахтии пружин ҳарфи кекатӣ ишора мекунем. хоб барои ёфтани ин мо гуфтем ки аз қонуни гук истифода мебарем ва медонем ки қувваи пружин баробар аст ба минуси k зарби делта l. хоб анакнун дӯстон бояд дар ин ҷо тарзи истифода бурдани ин қувваро мо бояд донем. хоб анакнун биёед ба ин ҷисм чӣ гуна қувваҳо таъсир мекунад дида бароем. қувваи якум ҳамеша чӣ гунае ки гуфтем, ин қувваи чи аст? вазнинии ҷисм ба самти поён ҳамеша таъсир мекунад, m зарби j. хоб ҷиро мо барои осонии ҳисобкитоб 10 ҳамчун 10 ньютон тақсими килограмм мегирем. хоб ва баъдан гуфтем дар ин ҳолат акнун чӣ шуда истодааст? Пружин дароз шуда истодааст. вақте ки пружин дароз шавад, пас мо гуфтем ки дар яъне самти тағйирёбии пружин ба ин тараф аст, делта l ба самти поён равон аст, делта l. ин қисмат яъне мешавад делта l. чаро? чунки делта l бо чи аст? l минуси l-и 0, яъне ин дарозии аввала, ин дарозии охираи чи худи ҷисм. хоб агар делта l-ро мо аз ин ҷо ёвем, пас l минуси l 0 гуфтем, делта l-и мо баробар мешавад ба чанд? 15 сантиметр минуси 10 сантиметр, яъне баробар аст ба 5 сантиметр. хоб 5 сантиметрро бояд ба метр баргардонд, яъне тақсими 100 кунем агар 0,5 метр мешавад. пас қувваи пружин дар ин ҳолат ба кадом самт равон мешавад? мо гуфтем ки дар самти дароз тағйирёбии пружин ба самти поён аст. пас пружин чӣ мекунад? ҷисмро ба боло мехоҳад ки ба тарафи боло кашад. пас инро ишора мекунем бо ҳарфи f пружин. хоб анакун дӯстон дар ин ҳолат мо минуси k делта l наменависем. чаро? чунки аллакай мо самти худи қувваро дар ин ҷо нишон додем. агар самти қувваро мо надонем, дар формулаҳо чунин мегузорем. вақте ки мо самти қувваро медонем, пас қимати худи қувва баробар аст ба k зарби делта l. хоб анакун аз сабаби он ки ин ҷисм дар ҳолати оромӣ қарор дорад, пас аз рӯи қонуни дуюми Ньютон f умумӣ ки ба ҷисм таъсир мекунад баробар аст ба ҳосили зарби масса ва шитоби ҷисм. аз сабаби ки ин ҷисм дар ҳолати оромӣ аст, пас шитоби ин ҷисм ба 0 баробар аст. пас дар ин ҷо агар 0-ро гузорем, ҳосил мешавад ки қувваи умумӣ баробар аст ба m зарби 0. қувваи умумӣ баробар аст ба m зарби 0. пас ин баробар мешавад ба 0, яъне ки қувваи умумӣ ки ба ҷисм таъсир мекунад дар ҳолати оромӣ ба 0 баробар аст. ин маънои чиро дорад? ин маънои онро дорад ки ин ду қувваҳо ба якдигар чи ҳастанд? баробар ҳастанд. биёед як самти болоро ҳамчун мусбат қабул кунем ва самти поёнро ҳамчун манфӣ. пас қувваи умумӣ мешавад баробар ба чӣ? қувваи умумӣ f пружин минуси, чунки самти поён манфӣ аст, m зарби g.
m ضرب g. پس این برابر است به 0. خب از اینجا f پروژین که برابر است با k دلتا l. چگونه گفتیم در اینجا مینوس رو نمیگذاریم. چرا؟ چون که گفتیم که بله قوه پروژین برابر است با مینوس k ضرب دلتا l. این در شکل عمومی است، لیکن وقتی که ما سمت قوه پروژین را میدونیم پس برای حساب کردن خود قوه استفاده میبریم از k ضرب دلتا l، نه اینکه مینوس k ضرب دلتا l. خب در اینجا f پروژین برابر است میشد با mg، یعنی f پروژین kl برابر میشد با mg. پس از اینجا k را یابیم، اگر حاصل میکنیم mg تقسیم دلتا l. اگر قیمت این بزرگی ها را بذاریم حاصل میکنیم m ما در مثال دادگی بود 10 کیلوگرم، یعنی 10 ضرب 10 تقسیم 0.5. خب اگر این را حساب کنیم 2000 یعنی k ما برابر میشد با 2000 نیوتن تقسیم متر، یعنی سختی این پروژین برابر است با 2000 نیوتن تقسیم متر. یعنی این چی معنی دارد؟ این معنی آن دارد که برای تغییر دادن درازه پروژین، یعنی که برای دراز کردن پروژین به 1 متر باید 2000 نیوتن یعنی قوت تاثیر کرد، یا اینکه باید وزن این جسم 200 کیلوگرم باشه تا اینکه این پروژین با 5 سانتی متر نیو با 1 متر چی شود؟ دراز شود. این است دوستان قوه چندری پروژین، یا اینکه قانون گوک.